ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин шабакаи голос мигранта мебошад. ба шабакаи мо хуш омадед. агар онҳое ки обуна шудагӣ набошед, марҳамат ба шабакаи мо обуна шавед. дӯстони азиз, мо имрӯз дар масъалаи чӣ гуна тафтиш кардани регистратсия, яъне ки чӣ гуна бояд бохабар бошед ки регистратсияи шумо ҳақиқӣ аст ва ё ин ки қалбакӣ, дар ин масъала суҳбат мекунем. барои он ки ман пештар як наворро ба шумо пешниҳод кардагӣ будам ки дар он ҷо мешуд тафтиш карда патентро, РВП, ин чизҳоро. фақат барои ман саволҳо зиёд шудагӣ буд ки регистратсияро чӣ хел проверка кунем, ва имрӯз насиб бошад дар ин масъала гап мезанем. ва ҳамчунин дар масъалаи ман ҳамин картинка, ҳамин расмро ба ман қариби як 40-50 нафар фиристод ва пурсиданд ки ҳамин ҳақиқат дорад ё надорад. дӯстони азиз, дар ҳамин навор, дар ҳамин масъала ҳам каме суҳбат мекунем. пеш аз ҳама бояд ба шумо бигӯям ки ҳар субҳ соатҳои 10 ба 11 аз метрои водни стадион ман ҳамин таксиҳои акаи Муҳиддин бачаҳоро ба границаи Қазоқистон бурда мебиёранд. агар кадоме аз шумо хоҳиши рафтан доштагӣ бошанд, ман шуморо маслиҳат медиҳам ки ба ҳамин бародарон рафта биёен, беҳтарин ҳастанд, бе мушкилӣ худо хоҳад шуморо бурда мебиёранд. агар шумо нархҳои инҳоро пурсиданӣ бошед, нархҳошон 5500 рублай ва дар ҳолате ки шумо аз номи голос мигранта гап мезанед, шуморо бо нархи 5000 худо хоҳад соқу саломат бурда мебиёранд. ҳатман занг занед, суроғашон метро водни стадион. хуб дӯстони азиз, аз наворҳои пешинаамон шумо ёд доред ки мо дар бораи чӣ хел тафтиш кардани патент, чӣ хел тафтиш кардани РВП ва якчанд чизҳои дигар суҳбат карда будем. ва дар комментарияҳо бачаҳо бисёр хоҳиш карданд, илтимос карданд ки ягон роҳи тафтиш намудани регистратсияро ҳам барои мо нишон бидеҳ. ман рости гап то ҳозир мекофтам, ҳамқа кофтем ягон сайт ё ягон сервисе ки онлайн регистратсияро тафтиш кунӣ, ҳаминро мо наёфтем, вале як чизи дигарро ёфтем. мо бо як юрист ҳамсуҳбат шудем ки ӯ ҳамин корҳоро хело боз мекардааст, яъне ӯ забони тоҷикиро ҳам мефаҳмад, худ тоҷик аст. шумо метавонед ба ӯ муроҷиат кунед ва ӯ аз номи шумо ариза пешниҳод мекунад ба ФМС ва дар давоми 2 рӯз ё 3 рӯз, хулоса дери дер, дар давоми 3 рӯз ҷавоби қалбакӣ ё оригинал будани регистратсияи шуморо гирифта ба шумо медиҳад. рақамҳояшро дар ин ҷо мегузорам. ин кас ба шумо тариқи WhatsApp ё ин ки Viber ё ин ки имо метавонед муроҷиат кунед. ин кас ҳамин тариқи ҳамин мессенҷерҳо ба шумо, яъне ки подтвержденияи регистратсияи шуморо расм гирифта ба шумо равон мекунад. фикр мекунам ин чиз барои ҳар яки шумо бисёр зарур аст, чунки дар раҳрӯ вақте ки метроҳо, дар вокзалҳо вақте ки моро меқапанд, ба онҳо регистратсияамонро нишон медиҳем, ин онҳоро қаноат намекунад. моро бурда ба отдел баъза занг зада тафтиш мекунанд. агар ҳамин подтверждение дасти шумо бошад, шумо ҳамагӣ ва нишон метиҳед ва ҳоҷати бурда дар отдел бар баъза занг задани онҳо ҳам дигар намешавад. онҳо ки дидан ҳамин расмро, тамом шуморо ҷавоб медиҳанд. яъне ки расми чиро? расми подтвержденияи регистратсияи шуморо. ва ба шумо бифаҳмонам ки ин хизматрасонӣ, ин юрист қимат нест, арзон аст. нависед ба ин кас ва ба шумо яъне ки ҳатман ҷавоб мегардонад. холас худатон ҳамсуҳбат мешавед. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба ин расме ки бисёриҳоро дар ташвиш андохтааст. яъне ҳамагон ба ман ин расмро равон карданд ба он хотир ки ман ба онҳо чизе бигӯям ки оё ин ҳақиқат дорад ё надорад. биёед хубтараш аввал ҳамин расмро як назар кунем ки дар ин ҷо чӣ гуфта шудааст. дар ин расм гуфта шудааст ки аз 25 апрел то 25 июли соли 2018 мигратсиони контрол, яъне ки тафтишоту ҳамин чизҳо бисёр сахт мешавад. ва дар ин ҷо гуфта шудааст ки дар ҳамин муддат, яъне ки ба қайдгирӣ, яъне ки регистратсия кардан умуман қариб ғайриимкон мешавад ва маслиҳат ҳам додааст ки то моҳи август касе ки имконият дорад регистратсияи худро дароз кунад ва амин то моҳи август пешакӣ пули патенти худро бидиҳад, чунки хело мушкилиҳо
яъне ки дар пеш интизор аст муҳоҷиронро. Ман шуморо тарсонданӣ нестам ва гуфтанӣ ҳастам ки ин чизе ки дар ин ҷо гуфта шудааст на печат дорад, на имзо дораду на ягон суроға. аз ҳамин хотир мо инро наметавонем пурра тасдиқ кунем ва мо кофтем чанд шиносҳое ки доштем ки камтарак алоқа доштанд, бо ҳамин сару кор доштанд, аз онҳо ҳам пурсон шудем. онҳо низ гуфтанд ки мо тасдиқ намекунем, вале кам ҳақиқат дорад ҳамин навиштаҳо. яъне ки бе инҳо ҳам биё мо худ як бор фикр мекунем ки Россия дар ҳаёти худаш якумин бор аст ки ин хеле як маъракаи бузург ба монанди чемпионати ҷаҳон оиди футболро мегузаронад, яъне таҷриба надорад ва ҳар то рӯз наздик шуда истодааст ҳамин чемпионат. инҳо чӣ кор кардани худро вақте ки намедонанд, барои бештар таваҷҷӯҳ кунанд ба чемпионат, ҳамин корҳоро як тараф мегузоранд, яъне ки регистратсия кардан ҳамин чизҳоро миқдорашро кам мекунанд. ба хотирам наврасид, аз як шиносам гуфтанд ки регистратсияҳои худро метиҳем, мисли пештара дар давоми 5 рӯз 4 рӯз гирифта наметонем, яъне ки то 15 рӯз 18 рӯз пас регистратсияҳо тайёр мешаванд. ва гуфтанд ки яъне ки аз ҳоло сар шудааст аллакай лимит, яъне ки мисли пештара дар як рӯз бисёр регистратсия карданро аз байн гирифтанд. то 20 дона то 30 дона регистратсия дар як рӯз фақат иҷозат метиҳанд, яъне ки аз ҳоло сар шуд ҳамин мушкилиҳо. ва дӯстони азиз, ман ҳам ба онҳое ки имконият доранд ва мехоҳанд ки то моҳҳои сентябр ё то моҳҳои август дар ҳамин Русия бошанд, ман ба онҳо ҳам маслиҳат медиҳам ки агар имконият дошта бошед, амон то моҳҳои август патенти худро пулашро супоред, регистратсиятонро то ҳамон моҳҳо дароз кунед, барои он ки шояд ки ҳамин гапҳо рост бошад ва дар ҳамин мушкилиҳо шумо пеши по нахӯред, барои шумо дигар ҳамин чиз яъне ки ташвишовар набошад. барои ҳамин дӯстони азиз, дар ин ҷо боз як бори дигар ҳам такрор шавад, агар ба шумо мегӯям ки ҳамин регистратсияҳои худро дар куҷое ки мекунед, барое ки дилатон пур бошад, ба ҳамин рақамҳои юрист нависед, регистратсияи худро пушту рӯяшро сурат гирифта партоед ва ин юрист аз номи шумо дар ФМС ариза навишта дар давоми 2-3 рӯз яъне ки ҷавоби ҳамин шуморо метиҳад. агар ки ҳақиқӣ бошад, барои шумо подтверждение равон мекунад, агар ки фалшивӣ бошад, ба шумо мегӯяд ки регистратсияи шумо фалшивӣ аст ва сари вақт аз қафои дуруст кардани регистратсиятон шавед. хуб дӯстони азиз, ин буд ин ду маслиҳат ки ба шумо пешниҳод кардем. агар ба шумо хуш омада бошад, ҳатман лайк гузоштанро фаромӯш насозед. бори дигар такрор шавад, ҳам ҳатман дар шабакаи мо обуна шавед ва он зангуларо пахш намоед, то ин ки аз оянда хабарҳо ҳатман шуморо хабардор созад ки дар шабакаи Голос Мигранта навори нав гузошта шуд. мо тасмим гирифта ҳастем ки рӯз ба рӯз ҳар хабарҳое ки барои муҳоҷирон шуда мегузарад, аввалин шуда барои шумо гап занем. мо ба ҳамин наворро ба охир мерасонем ва дар давоми ин наворамон як навори маслиҳатомез барои ронандаҳо тайёр карда будем, мегузорем инро низ тамошо кунед ва боқӣ худованд нигаҳбонатон бошад. ба шумо барори кор мехоҳем. хайр дӯстон. шабакаи мо тасмим гирифт ки ба хотири сиҳатӣ ва саломатии ҳамватанони азизамон якчанд маслиҳатҳоро пешкашатон намояд. шумо ҳам тамошобинони азиз мисли ҳамеша ғамхор бошед. ҳатман маслиҳату пешниҳодҳои худро дар комментария бинависед, чунки навиштаҳои шумо барои мо бисёр гаронбаҳоянд. акнун якчанд нишонаҳои тасдиқшуда ки ронанда аниқ дар сари рул хоб аст. шумо фаҳмидед ки аллакай чанд бор мижа зада истодаед, яъне маргат карда истодаед. дар ҳолатҳои ҳушёр будан инсон мижа заданҳояшро аҳамият намедиҳад, чунки он бисёр бо як суръати тез анҷом дода мешавад. вақте ки шумо бо суръати паст мижа заданҳоятонро ҳис мекунед, дониста бошед ки саратон дигар шуморо гӯш кардан намехоҳад ва ҳар ҳолат метавонад шуморо хоб барад. барои ҳамин зуд дар як тарафи роҳ истед ва каме дам гиред. фиреби чашм.
дар ин ҳолат ронанда наметавонад зуд муайян кунад ки чиро ӯ дар пеши худ мебинад, гоҳе ягон фигураҳои ношинос, гоҳе сутун ва ё ягон соя мебинад. аз дур дар назар дигар чиз метобад, вале пас аз наздик шудан мебинад ки тамоман дигар чиз аст ва ё ин ки тамоман ягон чиз нест. инро мегӯянд пограничная стадия, яъне марҳилаи сарҳадӣ. чашмон кушода асту, вале мағзи сар наметавонад муайян кунад хабарҳои ба воситаи чашм гирифтаашро, чунки мағзи сар аллакай хоб аст. дар ин ҳолат шумо аллакай дер карда истодаед. худо нишон надиҳад, ҳар лаҳза ҳар чӣ шуданаш мумкин. зуд як тарафи роҳ истед ва каме дам гиред. Ты спишь, что ли? Ты что, засыпаешься, что ли? СС-23. 23, 10 регион Канаре? Да, в Канаре. Засыпаешь, что ли? Да, отвлекся. тамбалӣ барои кор фармудани мағзи сар. ин чӣ маъно дорад? мусофирон метавонанд рафтори ронандаро мушоҳида кунанд ва агар пай баранд ки ронандаро хоб бурда истодааст, ҳатман ки ба ӯ мегӯянд: эй ронанда, шуморо хоб бурда истодааст. ва чун ҳамеша бисёри ронандаҳо инро рад мекунанд. Дядя Петя, ты дурак? агар ин маслиҳатҳои мо ба шумо маъқул шуда бошад, ҳатман лайк гузоред ва обуна шуданро низ фаромӯш насозед. мо бошем аз ин кори шумо хурсанд шуда ҳамчунин наворҳои маслиҳатомезро зиёдтар тайёр менамоем. орзуи ҳамешагии мо солими тану ҷони шумост.